Каромат Шарипов, раҳбари ҳаракати ҷамъиятии умумирусиягии муҳоҷирони меҳнатии тоҷик ва ноиби президенти Федератсиони муҳоҷирони Русия, дар як навиштааш, ки дар сомонаи ин ҳаракат нашр шудааст, гуфтааст: Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон на танҳо аз ҷинояткорони тоҷики муқими Москав ҳимоят мекунад, балки бо кӯмаки онҳо аз мардум пул меситонад ва дар садади таъсиси бахши ин ҳизб дар Москав аст. Ӯ навиштааст: намояндагони Ҳизби Халқи Демократӣ бо ду нафар ғоратгари тоҷик, ки дар аз худ кардани 9 миллион рубли 400 нафар коргарони тоҷики бозори маркази тиҷоратии Москави ноҳияи Люблино муттаҳам мешаванд ва дар ин бора сафорату консулгарии Тоҷикистон ҳам иттилоъ доранд, ҳамкорӣ менамоянд. Ин ду нафар, ки аз онҳо Ҳоҷи Ҳокимбек ва Ҳоҷи Давлат Ҷоновҳо ном бурда мешавад, бо иттилои Каромат Шарипов аз муҳоҷирони кории тоҷик на танҳо ҳар рӯз 700 рубл ҳақ ва моҳона 25 ҳазор рубл барои иҷораи ароба мегирифтаанд, балки барои Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон низ аз ҳар муҳоҷир моҳона 3 ҳазор рубл ҷамъоварӣ мекардаанд. Сабаби аз ҷавобгарӣ озод шудани ин ду нафарро ҳам роҳбари муҳоҷирони тоҷик дар он мебинад, ки Ҳизби Халқи Демократӣ, яъне ҳизби ҳокими Тоҷикистон, ки раҳбараш Эмомалӣ Раҳмон аст, аз ин ҷинояткорон ба ивази ҳамон аъзоҳаққӣ пуштибонӣ мекунад. Раҳбари намояндагии Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар Москав нафаре бо номи Саидбек Мирзоев баргузида шудааст, дар ҳоле ки Каромат Шарипов мегӯяд, тибқи қонунҳои Русия боз кардани намояндагии ҳизбҳои кишварҳои дигар дар қаламрави Русия мамнӯъ аст. Худи Каромат Шарипов дар шарҳи ин ҳодиса омода аст ба мо гуфтугӯ кунад. Устод Каромат Шарипов, маълумоти ҷинояткории намояндагони Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон ва зулми онҳо болои муҳоҷирон чӣ гуна дастраси шумо шуд? Маълумот он ки дар расмҳо дидед, ки намояндаҳои Партияи Халқии Тоҷикистон дар ҳақиқат даст ба қонуншикании Русия сар доданд, яъне ки даст ба қонуншиканӣ, ки дар ҳукумати Русия як давлати соҳибистиқлол аст. Ҳатто вақте суҳбат мо мекардем бо намояндаҳои ҳукумати Русия, онҳо дар ханда мегуфтанд, ки ин чаро ин корҳоро намекунанд. Ҳатто кушодашавии чунин ячейка яки филиали худ дар дохили яке аз бозорҳои криминалии Русия, ки зиёда аз 400 нафар тоҷик ҷабида буд бо он бародарои ҷонофҳо, дар ҳамон дохилӣ кушодани чунин ячейка буданд. Ино мақсадашон буд, ҳоло кушоданд ва бо ном Саид Бег Мирзоев, он гӯё ки яке аз намояндаҳои Ҳизби Халқӣ, ва ҷонишини худ Ҳоҷи Самад Абдуразоқовро пешниҳод карданд, ки бригадири худи бозор аст. Ин ҳодиса гузашт дар яке аз кафеҳо, ресторанҳое ки ҳастанд, аз тарафи як бародари тоҷик кушода шудааст дар кӯчаи Юных Ленинцев, дом 115, бо ном Старый Дуб. Ва дар тамоми телевидению радио Тоҷикистон нишон доданд, ки марҳамат, бинед, мо дар Русия имрӯз Партияи Халқии Демократӣ дар талоши он аст, ки ба миллати худ даст дароз кунад. Як шармандаовар аст, чунки имрӯз дар давлати Русия ҳатто ҷамъиятҳое ки ҳастанд, ки мехоҳанд кор кунанд бо ҳукумат, ҳукумат онҳоро ҳаракат мекунад аз худ дур кунад. Гуфтед, ки намояндагони Ҳизби Халқи Демократӣ бо ду нафар ғоратгарони тоҷик, ки дар аз худ кардани 9 миллион рубли 400 нафар муҳоҷирони тоҷик муттаҳам мешаванд, ҳамкорӣ мекунад. Ин ҳамкорӣ дар кадом шакл аст? Ин дароз аст ин суол. Агар дар худи видео дар қисми поёнии ҳамон мавзее ки ҳаст, дар сайти таҷ мегиранд, видео аст, ки писарбача нишастааст, ки ҳамонам ҳоҷии коригар аст, ҳоҷии бригадир нест. Онҳоро нисбати онҳо чӣ коро кардагианд? Ин музди дарози чанд моҳа аст, 400 нафар зиёд шармандани тоҷико аст. Мо ҳам аги 74, 78 нафар дар рӯи хат баровардем, дигароша хай ҳастанд, дар рӯи хати мо ҳастанд, ки онҳо ҷабрдида ҳастанд. Онҳо ойликшон ваъда карда буданд аз тарафи фирме, ки дар дохилӣ ҳаст, ки онҷоро мерӯбед, тоза мекунед, ки ароба мекашед, ҳамин ойликҳоро шумо оҳиста оҳиста метем. Баъдтар гуфтанд, ки мо шумо ҳеҷ дам наметем, баромада аз бозор баромада бирафтанд. Ва пас аз ин мо хоҳиш кардем аз додситони Русия, аз додситони районии шаҳри Люблино, ҳам шаҳрӣ, ҳам районии Люблино, ки аз Москов қисми ҷанубӣ ва ғарбии ин администратсия, кушода шавад кори ҷиноятӣ. Онҳо гурехтанд, рафтанд, дар худ як бозор бо ном Люблино пинҳон шуданд. Панҷ бародару як домод пинҳон шуданд бо як мараба. 3000 рубле, ки дар мақолаатон зикр шудааст, барои чӣ онҳо ҷамъоварӣ мекарданд? Имрӯз ҳар рӯз инҳо ҳафтҳазори 700 рублӣ ба худи бригадирҳо маҷбурат месозанд. Деги 25 000 барои харидани ароба, ки дар ҳамон масоҳате, ки дорад бозори савдо, кор бурдаанд. Онҳоро метавонанд пеш кунанд, ки намонанд дигар. Ва аз он ҳамин сум 3000 ҳамин гӯё ки гӯё барои ёрдами ҳизби халқӣ лозим мешавад. Гӯё ки онҳо онҳоро ёрдам мекунанд, ё ки ҳуқуқҳои онҳо поймол шавад, дасти худро дароз менамоянд. Аз тарафи ин як системи, ба фикри ман, ин ба пас задани имрӯзаи давлатдорони Тоҷикистон дар сатҳи баландии давлатӣ ҳисоб мехӯрад. Чаро ҳизби социал-демократ накард, ё ки ҳизби аграр накард? Онҳо ҳам аъзои парламент ҳастанд. Чаро ҳизби халқӣ омад? Ман масалан, марҳамат, биям, ман розиам, кор кунанд, ҳамашон ёрдам кунанд. Масалан, 5-6 кори ҷиноятиро кушоянд онҳо. Масалан, пага мебиёд сарди тоҷик, мегӯяд: бародар, аз намояндаи ҳизби халқӣ ҳастӣ, ман ҳамин аробаро барои чи 25 000 метиҳам, мегирам? Ман дар давлати Тоҷикистон налог месупорам. Вақте пулама перевод мекунам ба Тоҷикистон, аз онҷо шумо мада проценти кам қати проценти аз сивае мегиред, ки аз инҷа процент мегиред. Инам барои давлат аст. Ина пеш гирем, дидем, ки мо ҷои хоби моро рафта бинед, то мо 5000-и ҷои хоб намепорем. Масалан, ҳар рӯз 700 сӯми барои чӣ месупорем? Мурдае нест аст, барои мурда аз мо пул мегирад. Ин ҳама ҳамин шахс. Агар ин чораҳо дида шавад, дар он ҳолат дар худи чунин ҷаласае, ки дар худи заседание, ки гузарондани маҷлисгоҳ лозим набуд, ин бригадиро онҳо, ки аз сари ин минбари калон бояд мегуфтанд, ки мо, марҳамат, тайёрем гап занем, мо гуноҳ дорем, аз гуноҳи худам моро бубахшед, аз ин рӯз ба кори нағз як мақолаи пул. Лекин чикор карданд ино? Ино овардан оинаи нилгуни Тоҷикистона нишона бурдан дар Тоҷикистон, бо халқи тоҷика, зиёда падару модаро ин муҳоҷироро бо гумроҳ карданд. Ин ҳукумат бо рӯи бо ҳамин роҳ мехоҳад, ки оянда қашшоқ намудани, ки обрӯи паст намудани худи миллати тоҷик аст. Имрӯз ҷунбиши муҳоҷирони меҳнатӣ дар Русия набошад, чӣ кор мекунедтон? Набошад ҳамин ҷунбиши муҳоҷир, набошад Каромат Шарипов, кӣ ба доди инҳо мерасад? Кӣ мерасад? Ҳатто нигоҳ карда бинедтон, дар тамоми сайтҳои, сайтҳои оппозитсияи имрӯзаи Тоҷикистон, сайтҳои дар бигем Озодагон, Радиои Озодӣ, Топтеҷи, дар ҳама ҷо ягон нуқта дар бораи фаъолияти мо дигар гап намезананд. Ҳама инҳоро тарсондагиам. Имрӯз чаро намешинанд бо мо суҳбат кунанд дар сари миз? Ана 16 соли ҳаёт ман то ҳозир президент аз наздикӣ дида нестам. Президенти давлати Тоҷикистон, ки роҳбари ҷунбиши муҳоҷирон, 16 сол, ҳар як деҳоти Тоҷикистон на камтар аз 10 нафар моро мешиносанд. Ташаккур, устод. Аз муҳоҷирони дигаре, ки бо ин гуна ҳодисаҳо, яъне ҷамъоварии маблағ барои Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон ё ҳукумат рӯбарӯ шудаанд, хоҳиш менамоем, лутфан ба мо иттилоъ диҳанд. Шарҳи бештари ин мавзӯъро дар сомонаи Паёмнет ё сомонаи Ҳаракати муҳоҷирони кории тоҷик дар Русия бихонед.